Masalan 22 sol doktor shud, man yak chiz ziyod nakardem. Ana aminаш ба ман там мечиям ки ҳаминҷо омада қадрам барасидам. Инҷа ба Кукертаун ба омадем. Инҷа ба ферми Калон одамои худомо ҳаминҷа кор фармонсину, гӯспанд, гав, ҳама чиза ҳамҷо мепоидин. Ассалому алайкум. Шумо акҷо? Ман аз Самарқанд. Америка ба шумо чанд сол яшав кардед? Америка ба қариб 14 сол мешудам дагом ба. Самарқанд ба чӣ кор мекардед? Самарқанд ба доктор будам, детский врач будам. 22 сол родом ба кор кардам. Ман шумо якум ин ферметона дидам, валакин аунҷа шумо ям дехқони ки заниматся каги не, худомо хай лелин байроқ ба будем. Хоҷинамно зелин бор мурсондан Москва ба ё атак не замин ба кор накардем. Ҳаминҷа ба омада ёд китем ҳамеша. Ҷотона Калонеш чанд гектар? ҷомо камека 20 акра муброд 8 гектар ми ҳам қатара. Гӯспандатона дидам чандта обши гӯспанд? Гӯспандамо нашумурдем, шумурат кам бушуд ку 150 та бари будагиста. Мурғотонам аст? Мурғ ҳаст, чӯҷачомо ҳаст, тухмомо бемалол, органик ҳама чизам. Гавгасало чандта? Якта бино ҳозир барои ҳамин бачаҳо ҳамин кайф када тамошо кардана барош. Кафтар ба ки қизиқ мекунад? Кафтар бе хуҷина худом нё мекунад, писаром нё мекунад, ду писаром. Инҷа ба бачаҳотон чандта? 4 та бачаем, 4 та неварем, 3 духтар, 1 писар дорам. Ферметона ҳаст уже? Плюсаша и минуси Америка гуфта метавонед? Плюсаш мӯл. Што қадри одам будаст.